Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Мо имрӯз дар мавзӯи авф дар ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем ва дар идомаи барнома саволое ки ба мо рӯй кардагием ва саволотон ҷавоб мегардонем. Як чиза ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунем, ссилкаи сарпарасти мо Пари-матч дар комментария закрепит кардагия, бидроен ба ҳамун ссилка регистратсия кунен ва и аз тарафи шумо барои мо як дастгирӣ бениҳоят хуб мешавад. Хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар пеш ҷашни 30-солагии истиқлолият қарор дорад, истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон золотая амнистия мешавад. Дар Тоҷикистон авфи тиллоӣ эълон мешавад ва бо дастури президент як гурӯҳи корӣ барои омода кардани тарҳи қонун дар ин робита таъсис ёфтааст. Дар ин бора оҷонсӣ бо такя як манбаъ аз ҳукумати кишвар иттилоот додааст. Гуфта мешавад, авфи навбатӣ бахшида ба 30-умин солгарди ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 25 000 гумонбарон, айбдоршавандаҳо ва зиндониёнро фаро хоҳад гирифт. Манбаи хабаргузорӣ афзудааст, барои қабули қонуни мазкур дар охири моҳи август ё аввали моҳи сентябр вакилони маҷлиси намояндагон аз таътили тобистона бозхон мешаванд. бори охир қонуни авф дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2019 дар иртибот ба 25-умин солгарди тасвиби Конститутсияи Тоҷикистон қабул шуда буд. Бар асоси он бештар аз 20 000 зиндониён озод карда шуда буданд. яъне ки бародарони азиз, дар авфи барои 30-умин солгарди ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мешидагӣ 25 000 гумонбарон, айбдоршавандаҳо ва зиндониён озод мешаванд ва нашод уеш ки шумо савол метиҳед, оли баъзед ки мақсад мисол мегирем, агар 10 сол дошта боша ё ки 8 сол дошта боша кам мешава ё озод мешава, ё ки 5 сол дошта боша кам мешава ё ки озод мешава. Дар ин бора пурра маълумот омадагӣ нест. айни ҳол агар ки маълумот пешкаш шид, ҳатман ба шумо пешниҳод мегардонем. айни ҳол дар ахборот қайд кардан ҳамин қадар мумкин аст ки барои 30-солагии истиқлолият золотая амнистия мешава ва 25 000 дар ин рӯйхат дохил мебошанд. тамошобинони азиз, ба ҳамаи шумо миннатдории хидмат баён карданем, чунки ба дастгирии ҳар яки шумо имрӯз канали мо галочка гирифтагиай. галочкара кадомед ки надонед, агар ҳозир дар экран суратша мемонам, мебинед дар онҷа ки канали мо соҳиби ана ҳамин галочка шед. ба дастгирии ҳар яки шумо ки тамошо мекунед, комментария менависонед ва видеоҳои моро дастгирӣ мекунед, ҳазор миннатдории хидмат баҳри ҳамаи шумо баён мекунам ва ман низ кӯшиш мекунам ки сари вақт якумин шуда хабарҳои тару тозаро ба шумо пешниҳод кунам ва то ҳадди имкон саволое ки равон мекунед ба саволотон ҷавоб гардонам. Худо розӣ боша, ба наздикӣ канали мо соҳиби 200 000 обуначӣ мешавад, агар ки ҳар яки шумо да дастгирӣ кардан саҳмихтона бигзоред. ва акнун комментарияҳои ки роӣ кардагиен мехонему, бо диққат гӯш кунед. Алишер Одинаев нависад: саломат боши акаи Сорбон, ид муборак шавад. ҳазор раҳмати калон, яки шумодам ид муборак бошад. аллакай чанд рӯз пеш мо ба ид шуморо табрик гуфта будем, вале касе ки тамошо кардагӣ набуд ӯ барномаи моро, дар ин барнома табрикш мегем. худованд кунад ки то иди дигара зинда ва саломат бирасем. як каси дига нависад: акаи Сорбонҷон, ба пеш мо мухлисони ту, ба пеш ака ҳамин коммент ма бихон, миннатдор мешидам. комментарията хондам, ҳазор раҳмат барои суханҳои хубат бародар. Сироҷ Достиев нависад: илтимос ака ҷавоб диҳед. ҳамин савол дама донишгоҳ Россия хонданӣ мерам. уже ҳамаи чиём тайёрай. метавонам гражданини Россия бигирам баъди тамом кардани донишгоҳ ё ки баъди дуюм курсӣ? илтимос ака ҷавоб де, пешакӣ раҳмат. яке аз асосҳое ки бо роҳи осон шаҳрвандии Россияро ба даст меёрен, и доштани дипломи Федератсияи Россия. албатта ки баъди буд кардани донишгоҳ ба роҳи осон метавонӣ ки шаҳрвандии Россияро ба даст биёрӣ. бародар Тиҷей нависад: якай Сорбон через поезд ба Санкт Петербург рафта мешавад, чандай билет? бародарони азиз, ма наворе ки дар бораи роҳи оҳан кардам, бисёре аз шумо ҳамун навори мара нотоғрӣ фаҳмидем. ман намедонам
чӣ қадар дига осон бифаҳмонам ки дар шумо фаҳмо боша, ҳамин қадар ман осон фаҳмонда метавонам, не ки намедонам барои чӣ намефаҳмем баъзеи шумо. Ман дар навори пештарам гуфтам ки ҳукумати Россия пешниҳод кардагиае ки ай Тоҷикистон муҳоҷирора бо тариқи рейсҳои чартерии роҳи оҳан бибаранд. Ва боз қайд кардам ки чиптаҳо ба фурӯш биромадагӣ нестанд, вале чандин нафарҳо нависонданд ки мо роҳи оҳан рафтем, ягон гап нест ва билет пурсидем, ягон билет нест. Ба ҳамин хотир хоҳиш илтимостон мекунам ки мара тоғрӣ бифаҳмен, ҳар як сухане мегӯм маънои ҳамуро хушу дарк кунем, баъд комментария бинависонем. Ман дар ягон ҷо нагуфтам ки роҳи поезд гӯшидагие бирем билет бихарен ба поезд Россия бирем. хоҳиш ва илтимос мекунам як бори дига ки ҳар як сухане мегӯм ҳамура камтарак фикр кунен, баъд ба ягон хулоса биёен комментария бинависем. Ва ҷавоб ба саволи ҳамин бародар, яъне ки бародар тиҷаи савол нависондагӣ буд, мо қадар гапа дароз кардем, узр айтрам. Ҷавоб ба саволи ту ҳамие ки айни ҳол билет гирифта намешавад ба Санкт Петербург рафта бо тариқи раҳи оҳан. Сафаров нависай, ҳамфамилиямон. салом алейкум акаҷон, ман мехоҳам фаҳмам ки баъди ҷудо шидан аз ЗАГС зан метавона маскун кунад. Вақте те зан гирифта бошӣ кӯдак да алимент меспорам, не ки кӯдака то ҳол надидам, 2 сол меша дар Россия ҳастам, бирам ба суд даъво кунам мешавад. Вақте ки шумо хонаи зисти хитон ҷои зиёдатӣ надорад ва ба номи хитон хона надорен, дар ин ҳолат маскун кардан намешавад зан. Дар ҳолате маскун мешавад ки шумо аз уҳдаи таъмин кардани манзили зисти ҳамун зан биромадан метонед. ва дар ҳоле ки кӯдак ба шумо нишон наметиҳад ё ки аз сабабе ки шумо дар Россия ин кӯдактона надиден, агар ки сабабаш ҳамин бошад ки кӯдака дар шумо нишон наметиҳад алимент меспорем, бале шумо метавонед ки бирен ба суд даъво кунен, ариза бинависен, чунки дар вақти бекор кардани акти никоҳ ва дар вақти алимент ҳалнома бировардан яке аз пунктҳои ҳамун ҷумлаҳо ҳамияе ки барои дидорбинии падар ва фарзанд вақт ҷудо мекунад суд ва баъдан ҳалнома мебирорад. Шаҳзод Аслонов нависай, акай Сорбон ҳами аблава круглиго чӣ даги аст ё не мефаҳмонда илтимос, яъне ки дар назар дорӣ ки аблава 12 моҳ, не бародари азиз, даъват ба хизмат ҳамун чӣ хеле ки пеш буд ҳамун хел мондагие. Зариф Сафаров нависай, ба худо фармони хуб кардиянд, 500 сомон штраф кунанд, агар ҳамин хел рава иншааллоҳ касал намешава ҳечка. И дар мавзӯи и комментарияро нависонда ки ман дар барномаам гуфтам, дар шаҳри Хуҷанд касе ки бениқоб мегардад 300 сомон ҷарима мешавад. Ва бародарони азиз, тамошобинони азиз, 300 сомон ҷарима кардан барои бениқоб гаштан и барои манфиати ҳар яки мо шумо. Бояд ҳар яки мо шумо бе ҷарима кардану бе гуфтани ягон каси дигарам худмон эҳтиёт кунем, яъне дар ҷойҳои ҷамъиятӣ гаштугузор бисёр накунем ва ё ки гаштугузорам кардем бо ниқоб гаштугузор кунем. Комрон Раҳмонов нависад, акай Сорбон ҳамун саволи ман чӣ шид, ака роҳи Тоҷикистон ва Германия кай кушода мешавад? Дар видеои гузашта ҷавоб дода будам ки дар ин бора маълумот нестай ва ягон ахборот ҳам нестай ки ман бугум дата. яъне кушода намешавад ба наздикиҳо, ҳеҷ гуфтагӣ нестан. Тилоев нависад, акай Сорбон салом алейк, як савол шумода, агар роҳи оҳан кушода шава, мо метавонем қатъи поезд пешкунак кунем? Пешакӣ раҳмат жда донем ҷавоб шавад. Ман намедонам, як хеле специально барои масхара кардан хеле суханҳо менависонен ё ки барои камтарак ҳазл кардан. хеле комментария да ман намедонам чӣ ҷавоб дам. Шамил Мирзоев нависад, акай Сорбон дар бораи визаҳои маҳкам ягон сухан мекарден, авф мешавад? Пешакӣ раҳмат. Амнистия барои шахсиятҳое ки дар муҳоҷират будану ва депортшон кардан дар Тоҷикистонанд гуфта шудагӣ нестай айни. Беҳрӯз Каримов нависад, акай як савол метавонам илтимос ҷавоб дем. Ман худам дар Россияем ай Тоҷикистон права гирифта мешавад, худам набошам? Пешакӣ раҳмат. намешавад, мутаассифона бадани худат ҳатмияй. Аҳлиддин Мискинов нависад, салом алейкум Сорбон бародар, ҳамин саволи манро ҳатман ҷавоб гардон. Зану фарзандро ба Русия овардан чӣ ҳуҷҷат лозим аст? Барои зану фарзанд ба Русия бурдан аввалан даверност дар корай, барои кӯдакат ҳамроҳи зан биёя ба Русия ва баъдан загранпаспорт дар корай тест меспоранд, баъд барои бемориву билет мегиранд. Тамом нем қадар. Қосимова нависад, худоҷон, ай ҳамин калимаи чартери аллергия шидам. Ака бо поездо чартери, скоро мошина автобусо чартери мебуранд. Чартери мебуранд ё ки намебуранд, фикр мекунам ба воситаи ҳамин рейсҳои чартерирам хеле одамо мушкилои худшона осон кардан, яъне пеш аз Россия ба Тоҷикистон меомаданд ва боз аз Тоҷикистон ба Россия рафтанд.
тамошобинони азиз, дар ҳаминҷа видеомона ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошен, метавонед ки саволотона дар инстаграми мо бидроин равон кунед ва ё ки дар комментарияи ҳамин ютуб бинависонед. То барномаҳои дигар дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.